ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия гуфт ки муҳориба зидди Ҷастин Гейҷ дар нақша UFC нест. ҳақиқат дар он аст ки ма доимо ба хости худованд такя мекунам. Чӣ коре ки бо ман бо хости ӯ рух медиҳад, ма қабул мекунам. Хуб мешавад агар ки Педи ғолиб шавад. Лекин агар ки Гейҷ ғолиб шавад, пас UFC дигар нақша доранд ки оиди онҳо ҳозир ма ба шумо гуфта наметавонам, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, аз ин суханҳои Илия Топурия фаҳмида мешавад ки UFC муҳорибаи ӯро зидди Педи Пимблед ташкил кардан мехоҳанд. Аммо агар ки Гейҷ Пимбледро шикаст диҳад, пас UFC дигар нақша доранд ва Топурия гуфт ки ин нақшаҳои онҳоро гуфта наметавонад. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Ҷастин Гейҷ ва Педи Пимблед рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва барои камарбанди муваққатӣ мешавад. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблед гуфт ки нисбати чемпион Илия Топурия ягон бадбинӣ надорад. ҳозир дар ҳаёти шахсии ӯ корҳои зиёд рух дода истодааст ва ма сидқан ба ӯ барор хоҳонам. Ин корҳо ба муҳорибаи мо ягон дахолат надорад ва ма умедворам ки ҳамаи корҳои ӯ ба хубӣ анҷом меёбанд. Маро танҳо як чиз хавотир мекунад, бо ӯ ба октагон баромадан. Ҳама корҳое ки ба оилаи ӯ алоқамандӣ дорад, ма ба ӯ барор хоҳонам. Лекин ягон вақт намедонӣ ки чӣ гап мешавад. Агар ки ӯ моҳҳои июн ё июл барнагардад, пас ӯ бояд ки камарбандро озод кунад ва ма чемпиони доимӣ мешавам, ҳатто ба муҳорибаи унвонӣ набаромада, гуфтааст Пимблед. Ва дӯстон, фикр мекунам ки соли оянда дар вазни сабуки UFC корҳои зиёд рух медиҳад ва мо шуморо тағйиротҳои хеле зиёд интизор аст. Топови ҷангори вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов ба чемпиони вазни худ Пётр Ян муроҷиат карда чунин суханҳо навишт: унвони қаҳрамонии ҷаҳон на танҳо тоҷ аст, ин исботкунандаи он аст ки ту беҳтаринӣ ва омодае ки ин чизро дар ҳама лаҳза исбот кунӣ. Чемпиони ҳақиқӣ оиди довталабон фикр намекунад, ӯ танҳо як сухан мегӯяд. Касе ки набошад, куҷое ки набошад, кае ки набошад, навиштааст Нурмагомедов. Ногуфта намонад ки Умар Нурмагомедовро рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 муҳориба зидди Дэвисон Фигередо интизор аст ва агар ки ӯ ғалабаи дурахшон ба даст оварда тавонад, пас яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди Пётр Ян шуда метавонад. Инак дӯстон, хабари фаврӣ ва хабари шавқовар барои мухлисони тоҷик, махсусан барои мухлисони Нурулло Алиев. Ташкилоти ACB ҷуҷитсо қуввозмоии Нурулло Алиев зидди Арман Царукянро дар ташкилоти худ дидан мехоҳанд. Онҳо ин қуввозмоиро рӯзи 17 декабр ташкил кардан мехоҳанд ва худи Нурулло Алиев ин пешниҳодро қабул карда навишт ки моҳи январ газ ва чӣ гуна ки фаҳмидед Нурулло Алиев барои ин қуввозмои рӯзи 17 декабр омода нест, лекин ӯ омода аст ки ин қуввозмоиро моҳи январ гузаронад. Хотиррасон мекунем ки аз аввал рӯзи 17 декабр Арман Царукян бояд ки зидди Абдулазиз Абдулваххабов қуввозмоӣ мекард, лекин чӣ гуна ки мебинем Абдулазиз аз ин қуввозмоӣ даст кашид ва акнун ба Арман рақиби нав кофта истодаанд. Ин муҳорибаро ба Нурулло Алиев пешниҳод карданд. Нурулло розӣ шуд, лекин моҳи декабр не, балки моҳи январ. Ва акнун дӯстон, интизор мешавем ва мебинем ки ташкилот чӣ қарор мебароранд. Бояд қайд кард ки ин қуввозмоӣ бо қоидаҳои греплинг то усул гузаронидан мешавад. Касе ки усул гузаронад ҳамон ғолиб мешавад. худи шумо дӯстон ин қуввозмоиро дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.